2ч май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун дар соҳаи саноату кишоварзӣ хизматрасонӣ муассисаҳои нави таълимӣ оғоз бахшидан ба сохтмони иншооти нави дигар ва мулоқот бо фаъолону сокинон ба ноҳияи данғараи вилояти хатлон ташриф оварданд нахуст президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи данғара бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами ҳшдпро дар деҳаи шаҳбури деҳоти ба номи исматшариф ба истифода доданд бинои нави муассисаи таълимӣ аз ду ошёна иборат буда масоҳати умумии қитъаи замини он наздики ч гектарро дар бар мегирад дар қитъаи замини номбурда як бинои ду ошёнаи таълимӣ дегхона анбори сӯзишворӣ ҳавзи оташхомӯшкунӣ ва таҷҳизоти барқтаъминкунӣ ҷойгир шудааст дар маҷмӯ бинои нави муассисаи таълимӣ барои 500 нафар хонанда дар ду бас пешбинӣ гардидааст мактаби нав дорои ҳуҷраҳои гуногуни фаннӣ ва компютерӣ мебошад ки онҳо бо компютер ва таҷҳизоти лабораторӣ барои гузаронидани озмоишҳо таъмин гардидаастҷҷа абибевтаиешоимлат ба соҳаи илму маориф мо наврасонро водор менамояд ки рӯба сӯи китобхониву китобдӯстӣ орем ва ҷаҳони маънавии хешро бою ғанӣ гардонем ман иштирокчии фаъоли номинатсияи хондан ва азёд кардани осори адибони адабиёти классики ин озмуни бонуфуз буда нияти соли равон дар даври ҷумҳуриявӣ ғолибомаданро дорам дар ин муассиса ҳама шароитҳои муосири илмомӯзӣ таъмин аст пайваст бо шабакаи интернет ба мо имконият медиҳад ки дар озмунҳои фосилавӣ ва байналмилалӣ ширкат намуда ҷойҳои ифтихориро сазовор шавем бо истифода аз ин имкониятҳо мо сатҳи баланди илмомӯзӣ забондонӣ ва кор бо технологияи муосиро хубтар омӯхта бо касбияти сатҳи баланд ба ватан хизмати содиқона менамоемса бо ҳидоят ва роҳнамоиҳои сарвари хирадсолору соҳибандеша барои мо як бинои хуштарҳу замонавии таълимӣ ва бо тамоми шароитҳои муосиризамон сохта мавриди истифода қарор дода шуд миннатдории хешро ба пешвои муаззами миллат изҳор медорем зеро дар ин маҳзани илму дониш барои омӯзиши тамоми фанҳои таълимӣ шароитҳои сатҳи баланд муҳайё гардидааст ҷавобан ба ин қадар ғамхориҳои пешувои муаззами миллат мо бояд хонему номбардори ин ватану ин меҳангардем барои баланд бардоштани қобилияти зеҳнии хонандагон муассиса дорои синхонаҳои шоҳмот майдончаи варзишии замонавӣ ва китобхона бо бист ҷои нишаст мебошад майдончаи варзишии муассиса дорои таҷҳизот барои обу тоби бадан бозии футбол волейбол ва баскетбол мебошад дар гузашта хонандагон аз муассисаи таълими танқисӣ ва барои таҳсил аз деҳоти шаҳбури деҳоти ба номи исматшариф ба дигар деҳа мерафтанд ҳамасола зиёдшавии шумораи хонандагон дар деҳаи шаҳбури деҳоти ба номи исмат шарифи ноҳияи данғара ва бештар шудани талабот ба омӯзиши илмҳои замон бошад заруратро барои бунёди чунин як муассисаи таълимӣ тадриҷан дучанд менамуд ҳаминро ба инобат гирифта соли 2у0з23е бунёди бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами ҳаштод пан бо ҷалби сармоя оғоз гардид сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба тарҳи бунёди бино ба ҳои баланд дода омӯзгоронро барои боз ҳам бештар ба таълиму тарбия фаро гирифтани хонандагон ва дар роҳи худшиносивю ватандӯстӣ ҳидоят намудани онҳо дастуру супоришҳо доданд бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами ҳаштоду панҷ бо сохти меъмории замонави бунёд ва дар саҳнаш гулу буттаҳои ороишӣ шинонида шудааст ифтитоҳи бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами ҳаштоду панҷ дар деҳаи шаҳбури деҳоти ба номи исмат шарифи ноҳияи данғара дар доираи омодагиҳо ба ҷашни бузурги миллӣ спсолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар идомаи раванди созандагиҳо дар мамлакат сурат гирифта имкон медиҳад ки хонандагон дар шароити муосир донишҳои замонавиро аз худ намоянд фароҳам овардани шароит имкон медиҳад ки ҳавасмандии насли наврас дар доираи бистсолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф барои аз худ кардани илмҳои дақиқ бештар шавад пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мавриди истифода қарор гирифтани бинои нави муассисаи таълимиро дар доираи сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат барои рушди соҳаи маориф муҳим арзёбӣ намуда насли наврасро ба омӯзиши илмҳои замонавӣ ҳидоят карданд